Ман аз рӯи эҳтиром ба ҳама гӯям салом, бо шеъру бо тарона, ҳам бо меҳру бо калом. Чашми зан олам мунаввар мекунад, зулфи зан олам муаттар мекунад, меҳри зан чун гул аз шаҳд мечакад, зиндагиро ширу шакар мекунад. Модарони ниҳоят меҳрубон, бонувон ва хонумҳои муҳтарам, ман шуморо ба рӯзи иди бузургатон самимона табрику муборакбод мегӯям. Ба ҳамаи шумо пеш аз ҳама лабҳои пур аз ханда, дили фараҳ аз шодӣ орзумандам. Шумо чароғи рӯзгори мо мардон ҳастед. Зиндагии мо бо шумо зебо ҳаст. Илоҳо, ҳамеша сиҳату саломат бошед. Ба шумо бурдбориву комёбиҳои беназир орзумандам. Соябони сари фарзандон бошед, модарони азизу меҳрубон, дуогӯи мо бошед. Идатон муборак, бонувони ниҳоят муҳтараму гиромӣ. Сиҳату саломат бошед. Ҷон модари ғамхорам, ай давлати бедорам, ту дӯст маро дорӣ, ман дӯст туро дорам. Идатон муборак.